салом дӯстон, дишаб бозии мунтахаби Тоҷикистон бар муқобили дастаи Қирғизистон баргузор шуд. Ин бозиро бо назардошти воқеиёти ахир дар саҳнаи сиёсӣ мухлисони зиёди ҳар дуи кишвар ин бозиро интизор доштанд. Худи бозӣ бо натиҷаи мусовии 0-0 анҷом ёфт. Рафти бозӣ нишон дод ки дастоҳо аз ҳамдигар тарсу ҳарос доранд ва хеле зиёд ба ҳуҷум талош надоштанд. Мо албатта андешаҳои худро дар мавриди ин рӯйдоди таърихӣ баён медорем. Аммо қаблан аз шумо хоҳиш мекунам ки ба канал обуна шуда ба зангула зер кунед ва ба ин видео лайк монед. Кардед? Пас сар мекунем. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. аз рӯи як шаҳри мухлиси футболи тоҷик вазъиятро дарк кардан мумкин аст ки мегӯяд бо ин хел бозӣ ҳатто пирӯзӣ барои шахсам ман баробари бохт аст. инро дар ҷоми наврӯз дида будем, то ба имрӯз ягон чиз тағйир наёфтааст. ман имрӯз исботи онро дидам ки ин мураббӣ аз хатогии худ хулосаи дуруст намебаровардааст. айб аст бо Қирғизистон 90 дақиқа дар дифоъ бозӣ кардан. айб охир ин Япония ё Эрон нест ку? наход бо Қирғизистон бозӣ карда ягон зарба сӯи дарвоза назанем. бо ин хел бозӣ дар ҷоми Осиё сайругашт меравем. муборак бошад ҷои аввал, аммо ман аз мазмуни бозӣ ва кори сармураббӣ куллан розӣ нестам. мутахассисоне ки каме ҳам футболро сарфаҳм мераванд, ин дарди маро дарк мекунанд. мо бояд инро ҳамчун муваффақият қабул карда фориғбол набошему дарҳол ин мураббиро бо эҳтиром гусел кунем ва аз саҳифаи нав ба ҷоми Осиё бояд омодагӣ бинем. метавон ба ин андеша розӣ шуд ва ё зид баромад, вале як чиз рӯшан аст ки бояд дарҳол сармураббиро аҳсану офарин нахонем. бале, ӯ аввалин мураббие шуд ки тими миллиамонро ба ҷоми Осиё баровард. аммо агар мо бар Мянму Сингапур ғалаба карда натавонем, пас ба ҷоми Осиё рафтанамон чӣ дар кор? инҷо мо бештар бояд футболбозонро аҳсан хонем. эҳсони Паншанбе, Шервони Мамбатшоев, Рустам Ятимов, Муҳаммадҷони Ҳасан аз зумраи асостарин бозингарони кишварамон буданд ки дар баровардани дастаамон ба ҷоми Осиё таъсири бузург доштанд. кори сармураббиро аз мазмуни бозӣ баҳо медиҳанд, аммо мазмуни бозии Тоҷикистон бар зидди Қирғизистон қолабӣ буд. ба пуррагӣ ба хатти дифоъ нишастан бар зидди Қирғизистон айб аст, вале ба ҳар ҳол натиҷа аст. дастаи мо дар ҷоми Осиё аст. ба ин мусобиқа бояд тайёриямон дар сатҳи баландтарин бошад, чунки бо ҳамин тартиби бозӣ мо натиҷаи хуб нахоҳем дошт. шумо дар ин бора чӣ андеша доред дӯстон? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. трансфери Дарвин Нюнес ба дастаи Ливерпул акнун расман тасдиқ шуд. ӯ бо нархи 80 миллион евро ва 20 миллион бонусҳо шомили дастаи кишвари Англия гардид. яъне нархи умумии муомилот 100 миллион евроро ташкил медиҳад. дар замони Клоп чунин бозингари қимат ягон бор харидорӣ карда нашуд. умуман бо чунин нарх Ливерпул рекорди трансферии худро дигар намуд. қаблан қиматтарин бозингар Ван Дейк бо арзиши 75 миллион буд. акнун ҳамлагари уругваӣ кӯшиш мекунад ки дар майдонҳои сабзи Англия рақобатпазир будани худро собит кунад. чунин ҳамлагар дар замони дастаи бузурги клуб дида намешуд. Нюнес дар прессинг кам иштирок мекунад ва диққати хеле зиёдро ба дохили ҷаримагоҳ равона мекунад. мо аз овардани ин футболбоз хеле хурсандем. Нюнес ба хатти ҳамлаи мо шиддат медиҳад. он хусусиятҳое ки ин футболбоз дорад ба мо хеле лозиманд, гуфтааст клуб дар мавриди ин трансфер. овардани Нюнес ба Ливерпул маънои онро дорад ки клуб акнун кори худро осонтар хоҳад кард. дигар бо велосипеди сечархадор нарафта бо дучарха ҳаракат мекунад. чӣ дар кор аст ки як вазифаро ба чанд нафар тақсим намуда моделҳои хеле зиёдро дар ҳуҷум андеша кардан, вақте ин вазифаро як кас иҷро карда метавонад. дигар тактикаҳои хеле печидаву омехта барои хатти ҳуҷум лозим нестанд. вазифаи гол заданро як нафар Дарвин Нюнес ба кала мегирад. як сабаби дигари овардани ин футболбозро ҳам метавон ишора кард. дар Англия бар зидди Ливерпул ва Манчестер Сити оҳиста оҳиста бозӣ карданро ёд гирифтанд. барои ҳамин ҳуҷумкунандаҳои мисли Холланд ва Нюнес даъват шуданд ки хатои дифоъро барҳам зананд. соли 2016 клуб қайд кард ки ягон бор барои овардани як футболбоз 100 миллионро сарф нахоҳад кард. соли 2022 Дарвин Нюнес бо арзиши 100 миллион ба Ливерпул омад. бозор чизи пешгӯинашаванда мебошад, аммо клуб ин иштибоҳашро ҳанӯз баъд аз харидани Ван Дейк ва Алисон эътироф кард.
дӯстон, канали Utka Games аллакай барои шумо ставкаи ройгон омода кардааст. Дар ин канал ҳар рӯз прогнозҳои гуногун партофта мешавад. Мехоҳам ҳаминро қайд кунам ки аз рӯи ставкаи пешниҳод кардаи онҳо нафарони зиёд маблағи худро 2 баробар бештар карданд. Яъне агар шумо дар киссаи худ 1000 рубл дошта бошед, барои 2 баробар бештар кардани он танҳо ба прогнозҳои бачаҳои Utka Games такя кунед. Бачаҳо аз Utka Games дар ҳақиқат прогнозҳои хуб медиҳанд ва эҳтимоли ғолиб шудани шумо хеле зиёд аст. Ссилкаи Telegram канали Utka Games дар описание. Дароед ва пул кор кунед. Пол Погбаро дар мавсими навбатӣ ҳамчун футболбози Ювентус мебинем. Ӯ аз мавсими навбатӣ шарафи туриниҳоро ҳимоя хоҳад кард. Тибқи маълумотҳо ҳамаи масъалаҳои гузариши ин футболбоз ба дастаи Ювентус ҳал шудаанд, вале ҷонибҳо то моҳи июл дар мавриди ин трансфер хабар нахоҳанд дод. Ман аз моҳи оянда дастаи кишвари Италия расман дар бораи гузариши нимҳимоятгари фаронсавӣ хабар хоҳад дод. Фаромӯш набояд кард ки аз соли 2012 то соли 2016 Погба дар дастаи Ювентус ҳунарнамоӣ мекард. Баъдан соли 2016 Манчестер Юнайтед бо арзиши 105 миллион евро ин футболбозро аз дастаи шаҳри Турин харидорӣ кард. Дар зарфи 6 соли бозиаш дар ҳаёти манчестериҳо Погба борҳо зери танқиди шадид қарор гирифта буд. Ӯро футболбози танбал ном мегирифтанд. Агар як бозии нимҳимоятгари фаронсавӣ хуб ҷараён медошт, дар 10 рақобати навбатӣ ӯ дар майдон пиёда мегашт. Конфликти ӯ бо Жозе Маурино боис бар он шуд ки мутахассиси португалӣ аз даста равад. Дар замони Сулшер ва Рагникам дурахши хуби Погба дида намешуд, вале дар ин фурсату фосила нимҳимоятгар дар мунтахаби Фаронса бозиҳои беҳтарин нишон медод ва ҳамеша футболбози калидии фаронсавиҳо ба ҳисоб мерафт. Дар қаҳрамони ҷаҳон ва ғолиби Лигаи Миллатҳои шудани Фаронса нақши Погба бузург аст. Юве барои ҷалби ин бозингар ягон тин сарф нахоҳад кард, чунки ӯ ба ҳайси агенти озод ба Турин бармегардад. Тоттенхем метавонад рӯзҳои наздик аз гузариши як футболбози дигар хабар диҳад. Қаблан дастаи шаҳри Лондон Иван Перешиш ва Фрейзер Форстерро ба ҳайат ҷалб кард. Гап сари нимҳимоятгари 25-солаи мунтахаби Малӣ ва дастаи Брайтон Ив Бисума меравад. Ин футболбоз дар гардон кардани бозии дастаи Брайтон дар маркази майдон нақши муҳимтарин дошт. Ӯ дар идора кардани бозӣ ва додани пасҳои голӣ ҳам маҳорати олӣ дорад. Чандин даста дар фасли зимистонаи трансферӣ ба ин футболбоз мароғ зоҳир карда буданд. Яке аз онҳо дастаи Астон Вилла буд, аммо Брайтон бо нархи 25 миллион евро ин бозингарро нафурӯхт. Айни ҳол бошад, сухан атрофи 29 миллион рафта истодааст. Экспертҳои футбол ба ин назар ҳастанд ки агар ин футболбоз бо нархи 29 миллион ба Тоттенхем гузарад, ин яке аз трансферҳои беҳтарин барои лондониҳо хоҳад буд. Нархи футболбози мунтахаби Малӣ барои он арзон ба назар мерасад ки тибқи шаҳрнома ӯ танҳо як мавсими дигар дар Брайтон хоҳад буд. Тобистони соли 2023 бозингари 25 сола метавонад бепул ба дастҳои дигар равад. ба ҳамин тамом, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обнашдаро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.